Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳу ба кулли мардуми мусулмон. Мо дар бораи акаи Иззат Амон мехоҳем ду сухан бигӯем. Акаи Иззат Амон беҳтарин шахсе, мисол, ба тамоми тоҷикои ами Москва, муҳоҷирон меҳнатиш чиш расидагиай, дасти ёрӣ, дасти мадад. Хайр, бубахшем, бародаро, ки мо, мисол, хеле телевизионӣ гап зан наметонем, не ки мо ҳам чизе ҳастем, мегем: э ҳукумати Тоҷикистон, ман як гражданин, як шаҳрванд, шаҳрванди Тоҷикистон, ман чии хидмат мехоҳам бугум, ки озодӣ ба акаи Иззат Амон. Акаи Иззат Амон як қаҳрамон дар ами байни муҳоҷиро, пешвоай, даже пешвои муҳоҷироай. Тамоми хизмата мекунад, тамоми чира шароитҳоро барои муҳоҷиро бисёр муҳайё кардагиай. Медонем, ҳарчанд ки мо акаи Иззат Амон пешдидагӣ нестем, лекин ман видеороликҳошо, бисёр чизошо тамошо кардем, хизматаш ба ма расидагӣ нестай, лекин дидагием, ба бисёри касо расидагиай. Барои ҳамин қама гуфтанем, ки акаи Иззат Амона ҳарчи зудтар, ҳарчи зудтар бояд озод кунем. Барои чӣ? Барои чӣ ӯ барои 40 000 шумо меен, ӯро Москва медиздед? И ба ягон чи рост намеояд, ба ягон кори чиз рост намеояд. Не ки чароғи зулми золим то дами маҳшар намесӯзад, шабе сӯзад, шаби дигар намесӯзад. Як рӯз не, як рӯз чароғи шумо хомӯш мешавад. Барои ҳамин қадр озодӣ ба акаи Иззат Амон. Мехоҳем, ки акаи Иззат Амон дар озодӣ бошад, дар болои сари муҳоҷирон бошад. Тамом. Вассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Салому алайкум, бародарони тоҷик. Мо аз Ҷумҳурияти Тоҷикистон мехоҳем, ки Иззат Амон озод карда шавад. Озодӣ ба акаи Иззат Амон, озодӣ ба акаи Иззат Амон, озодӣ ба акаи Иззат Амон. Салому алайкум, бародарои аҳли ислом, ба халқи тоҷик салом, ба акаи Иззат салом. Аз ҳукумати Тоҷикистон хоҳиш мекунем, ки Иззат Амонро озод кунанд. Озодӣ ба акаи Иззат, озодӣ ба акаи Иззат. Ба Худо, беҳтарин мардӣ дар ин дунёи дилсардӣ. Ба Худо, беҳтарин мардӣ дар ин дунёи дилсардӣ. Туро аз мо ҷудо кардан ба зӯриву ба номардӣ, ба зӯриву ба номардӣ, ба зӯриву ба номардӣ. Дар қафас нишастани ту намехоҳам, шикастани ту. Эй Худо, қафас кушоӣ, ёри ҳам нафас биёӣ. Дар қафас нишастани ту намехоҳам, шикастани ту. Эй Худо, қафас кушоӣ, ёри ҳам нафас биёӣ, ёри ҳам нафас биёӣ. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Саломи худро ба кулли мардуми шарифи Тоҷикистон мерасонам ва аз ҳукумати Тоҷикистон хоҳиш мекунам, ки озодии Иззат Амонро мехоҳем, озодии Иззат Амонро. Всем добрый вечер, дорогие зрители, братья и сестры. К вам такое обращение. За что задержали президент Таджикистана, за что задержал Иззат Амона? Когда люди болели коронавирусом и так далее, Таджикистан, президент Таджикистана не знал об этом, но тот человек, которого задержали, он делал гуманитарную помощь. Почему его задержали? Мы можем все делать, мы можем делать митинги, мы можем все делать. Главное, чтобы этого человека отпустили. Это человек достойный. Таким нельзя делать. Это человек очень достойный. Когда этот человек помогал Всем президент Таджикистана не знал ни о чем. Не знал, как люди живут. Если был бы как президент, как все остальные, нормальный президент, егошние люди не страдали бы по стройкам в Москве годами, месяцами. Они бы работали в Таджикистане у себя на стране, жили бы там и вечером были бы рядом со своими родителями, женами, детьми. Нельзя этого делать. Наша просьба — отпустить этого человека, Иззат Амона. Мы очень просим вас. Раҳматуллоҳи баракоту. Саломи худро ба тамоми мардуми Ҷумҳурии Тоҷикистон мерасонам ва ба ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон гуфтаниам, ки танҳо озодии Иззат Амонро мехоҳем, танҳо озодӣ. Мо то он даме ки Иззат Амонро озод накунанд, беқарорем. Танҳо озодии Иззат Амонро мехоҳем. Озодии Иззат Амон, озодии Иззат. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳу. Ба ҳамаи бародарои мусалмон ман як гуфтанӣ дорум, бародаро. Ба ҳамин ҳукуматдорои Тоҷикистон, бародаро, КГБ, милиса, ҳама мони ҳамаи ҳами авлоди мо, бародаро, ҳастанд милиса, коргар, хешу таворуш, КГБ ҳаст, модани ҳастанд. Аммо акав додари моан. Мо муҳоҷир шидем, хай, гунаҳгор шидем, бародаро. Хай, шумо ҳам акав додари моем, бародаро. Ҳами акаи Иззата бегуноҳ буд, ҳамиҷа бурданыш ами Россия. Чӣ гуноҳ дошт? Ҳамиҷа да ба мо муҳоҷирора фоида буд. Мурдамона ҷамъ мекард, зиндамона ҷамъ мекард, ай пуштмон медавид, дар ҳамаи ҷо як ҷо медавид, меомад, хизматмона мекард. Бечора, ин гуноҳ надора. Ҳаминра мо ҳамин гуфтанӣ дорум, ки ҳамин бародари моро илтимос, ба ҳаматон илтимос, хоки потон бошам, ҳамира ҷавобш бидем, бирава, ай пай зиндагӣ шава. Ҳамиҷа ҳам муҳоҷироро ҳамин мардак нигоҳ дора ҳамҷада. Агар не, ба худо, ҳама бесоҳиб мемона. Ин ҳами мегиранд, ҳамин мурдоомона мебаранд, месӯзонанд ҳами урусо. Илтимос, бародаро, ҳукуматдоро, илтимос, бародари моен шумо ҳамни. Хай, чӣ кор кунем, ака, зурмон омада, дигар наметонем, маҷбурем, ки гап бизанем дигар. Хай, нашава, баъд чӣ кор кунем? Баъд бод, хай, ака, халқай, ҳами ови равонай, ака. Ови равон бехасу хошок нест, одамӣ ай айбу ҳунар пок нест, бародаро. Як гап не, як гап мешава. Ҳами хубай охе, мо ҳам ватанмона дӯст медорем, Тоҷикистона мефорамону. Хай, чӣ кор кунем, бародаро? Ҳами мардака ҷавоб бидем, бия, корша давом бита, бародаро. Мо ҳами гуфтанӣ доштем ба ҳами ҳукумати Тоҷикистон. Инам хеле, бародар.